дар ин бора аллакай ҳуҷҷатҳои зарурӣ имзо шудааст. вақте ки шумо патент доред ва муҳлати патенти шумо ба охир мерасад, сарҳад нарафтам, бори дуюм гирифтам. агар Тоҷикистон равам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. бародарои азиз ва гиромиқадр, касе ки ҳиҷомаи бепул дар корай ё ки доруҳои гиёҳии ватанӣ дар корай, тамошо кунед, ҳатман заказ кунед. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. тибқи созишномаи нав миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия, намояндагии Вазорати корҳои дохилӣ дар Федератсияи Русия кушода ва ба истифода дода мешавад. Тоҷикистон ва Русия бо мақсади таҳкими ҳамкориҳо дар самти амнияту бехатарӣ ва идора намудани раванди муҳоҷират дар кишварҳои ҳамдигар, намояндагиҳои ниҳодҳои амниятӣ ва муҳоҷиратии худро боз мекунанд. тибқи иттилооти президенти Федератсияи Русия Владимир Путин, дар ин бора аллакай ҳуҷҷатҳои зарурӣ имзо шудааст. дар санад омадааст, ки пешниҳоди ҳукумати Русия дар бораи имзои созишномаи миёни Русия ва Тоҷикистон оид ба ин масъала қабул карда шавад. ба ин тартиб, ҷониби Русия дар шаҳри Душанбе намояндагии Вазорати корҳои дохилии Русияро боз мекунад. Тоҷикистон дар навбати худ дар шаҳри Москав ду намояндагӣ таъсис хоҳад дод. яке барои Вазорати корҳои дохилӣ ва дигаре Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ. фаъолияти намояндагиҳо таҳти назорати умумии сафоратхонаҳои ду кишвар назорат карда мешавад. яъне ки бо имзои якчанд созишномаҳо аллакай дар шаҳри Душанбе аз ҷониби Федератсияи Русия кушода карда мешавад намояндагии Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ва инчунин дар навбати худ ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар шаҳри Москва яку якбора ду маркази муҳоҷиратӣ бигем кушода мекунад. яъне якташ барои муҳоҷирон хизматрасонӣ мекунад ва яктаи дигараш бошад аз ҷониби Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мебошад. ин ҳамаш барои амният ва барои бехатарии шаҳрвандони ҳар ду кишвар баррасӣ шуд ва ба истифода дода мешавад. фаромӯш накунед, ки аллакай аз ҷониби президенти Русия ин санадҳо аллакай чандин ҳуҷҷатҳош ба имзо расид. ибади информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарои азиз, кадомед ки дар шаҳри Москва қарор доред, барои шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, номерош мебарояд занг бизанед. духтури дандон бародари тоҷик хизмати шуморо бо нархи арзон буд мекунад. лоиқов нависонда: ассалому алайкум ака, 2 рӯз пеш исраф кардам 5000 ва гуфтан видварения, намедонам чанд рӯз бестам дар Русия, ин чӣ қадар ва ман бо кай метавонам биём Россия. аммо нафарҳое ки шуморо ҷарима кардан ва видварения гуфтанд, шумо танҳо аз ҳамон ҷо муҳлатша фаҳмида метавонед ва баъди қарор баровардан барои видварения шидан, шумо 10 то 15 шабонарӯз муҳлат доред, ки аз Федератсияи Русия ҷаримаро пардохт кунеду берун бароед. Сабрина Иркутск нависондаед: салом додарҷон, мегӯм патент дорам, патентам тамом мешавад. агар ватан равам чанд моҳ пас метавонам омада, барое ки мара 2 ҳафта отпуск метаҳанд, метавонам бурам бо биём. амира илтимос ҷавобша нависен додарҷон, раҳмат пешакӣ. вақте ки шумо патент доред ва муҳлати патенти шумо ба охир мерасад, ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо қоидаӣ бошад, аз Россия ки баромаден, албатта ки метавонем боз баъди 10 рӯз 15 рӯз абрада вориди Федератсияи Русия бошед. лекин ба назар бигиред, ки ягон нарушение надошта бошед, ягон камбудӣ надошта бошед вақте аз Россия баромадан. як нафари дигар нависонда: ака патент запрет шуда бошад, граница рафта гузарем, аз нав гирифта мешавад ё ин ки не? агар аннулировать шиданша дар назар дошта бошед, то муддати 1 сол шумо наметавонед ки патент бигиред. ҷалолиддин нависонда: ассалому алайкум ака, саволи мара ҷавоб теҳ. ман якум бор Россия омадам, баъдан патентма гирифтам, 1 моҳ гузашту аннулировать шид. фаромӯш кардам санаи супоридани пулашро. сарҳад нарафтам, бори дуюм гирифтам. агар Тоҷикистон равам, боз ки биём ба ман патент медода бошанд, яъне ягон моҳ меистам мегуфтед. ташаккури зиёд. ҳозир агар ки патент гирифта бошед баъди ана ҳамон аннулировати гуфтагитон, бале метавонед. агар баъди аннулировать шидагӣ ки дигар шумо нарафта бошед, ҳуҷҷат пешниҳод накарда бошед, ҳозир вақте аннулировать мешавад, дар муддати 1 сол шумо патент гирифта наметавонед дигар. эҳсон Сафаралиев нависонда: салому алайкум ака, ман моҳи март Россия омадем, 3 кас будам, регистратсия кардем.
ва границаи Қазоқистон рафтем омадем. Регистратсия кардем, баъди 15 рӯз пас мара дар баъд задани файрод карданд. Рафтам гуфтам бояд Тоҷикистон биравӣ. Лекин ман нарафтам. Агар мешид ҳамин саволро мегуфтем. Пешакӣ раҳмат. Бе ягон причина, яъне ки шуморо запрет намекунанд. Шуморо муҳлат дар ҳолате медиҳанд ки видваренӣ кардагӣ бошад. Ягон нарушенӣ кардагӣ бошед агар. Маҳмудова навиштонда. Салом Сормонҷон. Ҳамин қонун коллеҷи тивида дахл дорад. Коллеҷода дахл дорад. Яъне барои кам шудани муҳлатш дар назар дошта бошед агар. Абдураҳмонов навиштонда. Ассалому алайкум. Ака созен хубен иншаллоҳ. Ака ду савол дорам, мара патентам 2 моҳ мешавад сӯхтай. Метавонам граница гузарам, обратно наметавонам Россия даром. Дуюм саволам, ай Тоҷикистон ҳаст. Дар Тоҷикистон меган ба наздикӣ амнистия мешавад. Аз 50 сола боло ё сар метаҳанд меган ака. Мақсад авф мекунанд. Ба ҳар ду саволам посух бутен. Дар бораи авф ҳозираш ягон гап нест ва чизе ки аниқ асос надорам, дар бораи ӯ фикр ақидаи худмонро баён карда наметавонем. Ва дар бораи патентон сӯхтагӣ шумо граница гузарен ва биёен бигӯен ки обратно патент бигирен метавонен ё ин ки не. Мутаассифона чихеле ки мо гуфтем дар ҳамин савол аллакай чандин бор ҷавоб додастем. Вақте патент аннулировад мешавад, 99% вероятностай ба назар мегиранд ки шумо дигар то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед. Яъне ҳуҷҷат месупорен ва гирифта наметавонем патента ба хотири анамон аннулировати шидагиш. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com